ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардору ва хоҳарои азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Дӯстони азиз, чӣ хеле имрӯз десен як навори нави мошинои фурӯшияй, мошинои хубай. Бардору бисёрош дар ватсапи мо роӣ кардагиан, гуфтан реклама кунед. Имрӯз бардору бекортар шудем, оз янвора нархошона гап мезанем. Нархҳои беҳтаринай боварӣ дорам ки ай мошино ягонта шумода махкул мешава. тамошо кунем бардору ва касера мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария мерен канали диюми хидмат закрепит кардагим, дар у канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом бардору ва дар ин канале десен мошинои арзон мепартом. лайк абуҷихем бардору чизе фурӯшӣ дошта бошен, нами рақамҳода танҳо дар ватсапаш роӣ кунем. рафтем. хоб дӯстони азиз, якам эълони имрӯза мошини гаренияй, мошини зурайне ки мерседес 190кай срочни фурӯшияй. соли баромадаш 1991. соҳиби мошин гуфтагияй ки ё мефурӯшумша ё алиш мекунам ба ягон ҷиб мусо. состояниеша дидесем бардору, состояниш зури бадай. қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. дар ноҳияи Тоҷикобод қарор доштаи мотори паук кардагияй. раднои хичай гуфтагияй. фақат карбюратори 05 ё 07 мемониш тамом. гази бензин кор мекардай. нарша бардору ва хоҳарои азиз 25 000 сомонӣ мега бо арзонам мекардай. ина номерои телефонаш бардору дита номерои телефонаш ҳамондагиам. касе харидори аниқ боша, занг бизанен, мошини арзона бихарен. хоб дӯстони азиз, эълона давом метем. ин мошине ки мебинен Daewoo Nubira. Daewoo Nubira соли баромадаш 1997. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, ранги серебристи, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагияй ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, газ бензин кор мекунад. кузоваш беҳад тозаи бадай. мотораш 1.6 простой, айучот бировардагӣ будай бардору, срочни сум дар корай савдо мешавад гуфтагияй бо. хоб срочни будай бардору, хулосаи гап қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 11 000 сомонӣ мега. 11 000 сомон бардору, Nubira солаш 1997. номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. ана бо як бор дигар даётон меёрам ки касе мефораш ки хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали диюми хидмат закрепит кардагим, дар у канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом. хоб ин мошине десем бардору Opel Vectra, Opel Vectra B. Opel Vectra B караваншай, соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. кузовша фургон гуфтагияй бардору. кузоваш фургон, ранги серебристи, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагияй ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотораш 1.6 16. просто срочни сум дар корай, барои ҳамин арзонаш кардагем. илтимос беҳуда занг назанем гуфтагияй. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 20 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, эълона давом метем. ана мегзарем ба мошини Tenjai. оли хеле мошино бисёре бардору, видеоро то охирша тамошо кунен, мошинои хуб меёвен. Luaz 968 будай, Luaz 968 соли баромадаш 1980. сӯзишвориш танҳо бензинай. кузоваш нидорожник, рангаш кабуд, объём мотораш DVC гуфтагияй, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагияй ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳолати дискҳоша бардору чӣ хеле десен созай, дискҳои фасон будай. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, нархш бардору арзонтар будай. 10 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. ина номерои телефонаш, маълумоти бештараш шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини арзонака бихарен. 10 000 сомон. бардору эълона давом метем. мегзарем ба мошини маладёжни. бисёри бардору ҳам хеле мошиноро дӯст медоранд. ана бардору Lada Priora, чӣ хеле десен, соли баромадаш 2008. сӯзишвориш бензин, ана кузоваш хечибек гуфтагияй, рангиш сиёҳ, объём мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагияй ки срочни ана пулум дар корай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нав, ҳуҷҷатош буд шидагӣ будай, кондитсионер, фреон надоштай. охири нарша беҳуда занг назанед. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, нарша 18 000 сомонӣ мега. Priora соли 2008, 18 000 сомон. номерош аст, занг бизанед.
ва дӯстони азиз мегзарем ба як мошини дига. Чӣ хеле десем бардро бисёрат мумкин бидонен ин мошина Opel Astra-G. Opel Astra-G соли баромадаш 2000 соли 99 нева 2000. хоб сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузоваш хечибек, рангаш сиёҳ, авиомотораш 1.6 литр, коробка механика бардро. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, газ бензин кор мекунад, кондитсионер документ дора, задагӣ пусудагӣ надора. хоб мотор, коробка, хадавоиш ҳамаш 100% будай, срочни сум дар кора, илтимос беҳуда занг назанед. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 37000 сомонӣ мега бардро. Astra-G 2000 сол 37000 сомон. номери телефонаш аст, занг бизанед. ва дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига. ин мошини десем бардро ВАЗ 2110. ВАЗ 2110 мошинои хубанд. мошинои бардро бисёри бародари ёш, мисол маладёжо ҳам хеле машиноро ҳай мекунанд. хоб чӣ хеле гуфтум ВАЗ 2110 соли баромадаш 2001, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша хечибек гуфтагия бардро, рангаш коричневӣ, авиомотораш 1.6 литр, коробка механика. сои мошин гуфтагия ки мисол мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, бо касе харидор боша арзон мешава. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 8000 сомонӣ мега. ВАЗ 2110 2001 солаш 8000 сомон. номери телефонаш аст, занг бизанед. ва дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига. чӣ хеле десем бардро мошина агар номша надонен Nissan Altima ном доштаед, соли баромадаш 2004, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша седан гуфтагия, рангаш сафед, авиомотораш 2.5 литр, коробка автомат будай бардро, коробка автомат. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад, задагӣ надора, хадавоиш 100%, ана алишам мешава, ай болоиш алишам мекунам гуфтагия, ай болоиш сумон битан. сохтмон дорам, ба ҳамин хотир мошина мефурӯшам гуфтагия, қарор дора мошин дар ноҳияи Рудакӣ дар Ленский район, нарша 35000 сомонӣ мега бардро. 2004 35000 сомон. занг бизанед. ва дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесем бардро битонен ҳамун як дона лайки бепила бажихем бо тенҷибат мешава. хоб ин мошини десен Daewoo Matiz, соли баромадаш 1999, сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. хоб рангаш бардро чӣ хеле десен ранги кабуд, авиомотораш 1.5 литр, коробка механика. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мана 4 баллони нав, кафидагӣ, пӯшидагӣ надоштаед, тоза. қарор дорад дар шаҳри Исор, нарша 20000 сомонӣ мега бардро. бисёр хоҳиш кардем дар видеои пешина ки ҳам хеле мошинои арзон ҳам шава, мисол Matiz, Tico ҳам хеле чизо. бардро ина Matiz арзонай 99 сол 20000 сомон. номери телефонаш ҳастай, метавонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигирен. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. ана мегзарем ба мошини чӣ хеле десем бардро мошини Nexia, Daewoo Nexia, солаш 1995. сӯзишвориша бензин газ гуфтагия, ана кузов седан, рангаш синӣ, яъне ки кабуд, авиомотораш 1.5 литр, коробка механика. состояние бардро краскаша нигоҳ кунед, чӣ хеле фасонай, краскаша худамдан маъқул шид, бовар кунед. блестиш зури бадай. сои мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ана ҳуҷҷатош то моҳи феврали 2022 баллон 90%, айбаш фақат кам-камаки масъала мехӯрдай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 15000 сомонӣ мега, бо арзон мешава, занг бизанед. дӯстони азиз, як бор дигар даётон меорам ки касе мефураш хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали Дими хидмат закрепит кардагим, дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом. бидурен я тамошо кунед охи. хоб Daewoo Lacetti бардро чӣ хеле десен Daewoo Lacetti, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузов седан, рангаш сафед, чӣ хеле десен, авиомоторша 1.6 литр гуфтагия, коробка автомат бардро, коробка автомат. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, касе мошин хар боша ба занг бизанад гуфтагия, беҳуда занг назанед. қарор дора мошин дар шаҳри Ваҳдат, нарша 26000 сомонӣ мега, касе харидор боша бо арзон мешава, занг бизанед.
خب دوستانی عزیز الان دوام میتیم مگذاریم با ماشین فروشی Opel Vectra i سالی برآمدش 1991 سویشورش بنزین گاز کار میکرده کوزوف سیدان رنگ سیاه объем моторش 1.6 لیتر коробка механика دوستانی عزیز سوی ماشین تاگه که ماشین در حالت خوب قرار داره یک چشکش وارد کردگی بوده مقصد وارد وقت به زلال گفتگی دیگه جوش سوزای آخری نرشه دیگه ارزون نمیشه کسی خریدار باشه با زنگ بزنین حجتاش بود چیدگی بوده قرار داره ماشین در ناحیه عبدالرحمن جامی نامی پیشینش کویبش نرخ بردرو 12000 سومانی میگه علیش هم میشیده 12000 سومان بردرو Opel Vectra A سالش 91 نمروش از زنگ بزنید و دوستانی عزیز ای بود نواری امروزه یعنی که نواری ماشینای فروشی کسی تو آخری ویدیو را تماشا کرد قطیمه در کامنتار رقمی اگه بنویسین من میفهم که شما تا آخری ویدیو را قطعا تماشا کردین و چی ماشینه که نماندم برادرو اگر محقولی ماشینتون گپ بزنین در کامنتاریا ما اگر انشالله در ویدیو آینده ارزان تر شد در ما روی کردن через واتساپ ما اینم خیلی رکلامش میکنیم و کسی را میفوره که نواری خانه های فروشی تماشا کنم در کامنتاریا کانال دیگه می خدمت ذکر کردگیم در او کانال خانه های فروشی میپردم برادرو او کانال هم بدروین دستگیری کنین کانال خوبه و دوستانی عزیز تا ویدیو آینده خدا نگهبانتون باشه برادرو دستگیری ما را فراموش نکنین خیر